меган красота требует жертв. Допустим, да, меган то яъне хушрӯ будан яъне чизе ки яъне расход талаб мекунад. Ин маҷбурӣ нест. Мана имрӯз бинӣ рост мекунам, дигар корро мекунам. Допустим, ҳамин мӯи сара часпонданша агар таърихша гирем 15 сол шудааст. Ман гуфтам 15 сол шудааст, 10 соли охир авҷ гирифтааст. Ана ҳар як мард мехоҳад ки ина мисоли ман, мисол ана лубой одам мӯи сар дошта бошад. Фақат мегӯяд дар ҳусни худододӣ агар тағйирот ворид накунӣ. Инам гуфти ӯ гапо нашод зараруш мегум ки ман чанд ҷоя кофтум, ана имкон дора контактна аллергический дерматит тия, имкон дорад себарейни дерматит тия. Яъне аз ин ҳеҷ кас страховка нест, мисли любой оператсияе ки яъне осложнение дорад. Любой оператсия осложнение дорад. Аппендицит ҳам осложнение дорад, як гуфти ӯ гапо воспалительный процесс равад. Ана чулбурӣ ҳам осложнение дорад. ҳамин як ҷота мебурӣ ҳаваям ҳамин мӯи сар часпонданам яъне метавонад ориза тияд, метавонад натияд. ҳар одама организмаш ҳар хел қабул мекунад. Барои ҳамин ина мо бояд рӯйрост гап занем. Ин гуфти ӯ ин савола чанд бародароям дода будам ки бародар ҳамихел ман гуфтам ҳамихел любой оператсия метавонад ориза тияд, метавонад натияд. Яъне ин вобаста аст аз ҳамун тозагии инструмент. Ира любой мисол ана закони асептика, антисептика касал бояд риоя кунад баъди ҷарроҳӣ ё пеш аз ҷарроҳӣ. Анализоша супорад, ягон касал надошта бошад. Не ки агар мисол касали сифилис бошад ё кирму паразит дошта бошад, пересадка ҳам кунад, мӯи сараш мерезад. Пеш аввал бояд чикор кунад? Бояд ташхис кунад. Ин ҳамин гапай халос.